ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 3 августи соли 2024 ва дар имрӯза навормон 8 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. 4 хонага дар 102 микрорайон, 1 хонага ва 2 хонага дар диагностика, 3 хонага дар Зарафшон, 2 хонага дар бозори Корвон, ҳавлии фурӯшӣ дар Лучоб ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ дар имрӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёре баъд гап намезанем, рафтем. имрӯза навормон бениҳоят навори калон мебошад, барои ҳамин бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар 102 микрорайон. 4 хонага мебошад бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои Советӣ. худи бино аз 9 ошёна иборат аст. дӯстони азиз, 4 хонага ба 5 хонага табдил додагиам. хона бо таъмир аст, бо таъмири хуб таъмир мебошад. деворҳои берунро утеплит кардагӣ, ба ғайр аз ин ба системаи гармдиҳӣ пайваст аст, яъне отопления дорад ва боз ба ғайр аз ин тёпли полам дорад. дӯстони азиз, дар ҳамом, ҳоҷатхона ва ошхона тёпли пол кардагӣ, ҳамсояҳои хуб, барқ, об ва лифт ҳамавақта кор мекунад. Wi-Fi ҳам ҳаст, кабелни телевидениям ҳаст. бениҳоят зерсохт, яъне инфраструктураи хуб дорад. боғчаҳои кӯдакона, мактабҳо, боғ, донишгоҳ, фитнес-клуби Xfit, аквапарк, военный коллеҷ, бозорча, супермаркетҳо, мағозаҳо, дорухонаҳо, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст. дӯстони азиз, бениҳоят минтақаи хуб аст. 102 микрорайон ҳама медонад ки чӣ қадар зерсохти беҳтарин дорад. нархи хона, дӯстони азиз, 898 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, 4 хонага 5 хонага кардагӣ бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои Советӣ. лифт кор мекунад, барқ, об доимӣ, отопления ҳаст, Wi-Fi ҳаст. дар 102 микрорайон бениҳоят минтақаи хубда ҷойгир аст. 898 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ дар Гагарин ҷойгир аст. дар наздикии автовокзали ноҳия, дар наздикии домои кирпични 8 сотиқ замин, сертификат, техпаспорт қарор ҳаст. дар ҳавлӣ 2 бинои истиқоматӣ аст. дӯстони азиз, якум бино дар он ҷо 2 хонаи 5 ба 3 ҳаст. хонаҳо тёпли пол доранд, кондитсионер дорад, як коридори 3 ба 3. дар коридор ҳамом, термекс, яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ, мошинаи автомат дорад. кухнӣ бо оби гарм дорад. ошхона, анҷомхона ва ҳоҷатхона ҳаст. хонаи дуюм, яъне дуюм бинои истиқоматӣ алоҳида 5 дар хона, 2 то подвал, дароза, хонаҳо шкатур кардагӣ, монтажи барқ кардагӣ, 3 дар хонааш трезадагӣ. дар коридор ҳамом дорад. биноаш нотамом мебошад. ҳуҷҷатҳояш 100%, ҳатто иқтибос аз МБТИ гирифта, мегӯяд соҳиби хона. дар наздикии хона мактаби миёна аст, зали варзишӣ, майдони варзишии калон, мини стадион, беморхонаи ҷамоатӣ, 2 то мағоза, масҷиди ҷумъахонӣ, роҳ асфальт, об ҷӯйбор, оби водопровод, бочка барои рӯзи мабодо мотори вакуум пайваст кардагӣ дорад. барқи доимӣ 27 дарахти мевадиҳанда дорад. нархи ҳавлӣ бошад 830 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз арзон мешавад. хоҳишмандам биёед аз наздик бубинед. рақами телефони соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. ягон ҷош нофаҳмо бошад, марҳамат метавонед аз соҳиби хона пурсед. дӯстони азиз, ҳамаи маълумотҳое ки соҳиби хона ба мо навистанд ба шумо гуфтем. дӯстони гиромӣ, мабода ягон савол пайдо шуд, ба соҳиби хона занг занед, муроҷиат кунед. ҳавлии калон аст, ҳуҷраҳояш зиёд мебошад.
марҳамат ва чихеле ки гуфтем ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст. аз ҳамон беҳтаринаш омада аз пеш дида маслиҳат кунед. 84 сотиқ замин, нархаш 830 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор қарор дорад, пеши стадион, наздикии мактаби 10, мактаби Маяковский. як садик яъне буғчаи кӯдакона, беморхона, бозор мебошад дар наздикии хона. бино аз ду ошшона иборат аст. хона дар дуи мошинаш қарор дорад. як хонагара ду хонага кардагиянд. аз беғарзи балкон яъне беҳисоби балкон 26 метри квадратӣ мебошад. мағоза дар наздикияш ҳаст. мағозаи регина, ҳуҷҷатош 100%, барқ дорад, обаш таги подъезда мебошад. алоҳида кладовка дорад берунда. ду қолин, ду сандуқ, як оинаш меистад. дигар чизу чораша мегиранд. нархи хона ҳамагӣ 150 000 сомонӣ боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти ҷой барои маълумоти бештар чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед ё ин ки аз ҳамон беҳтараш рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, як хонага 26 квадрат, дуи мошина, бино аз ду ошшона иборат аст. бо таъмир мебошад. пеши стадион, ноҳияи Фархор, 150 000 сомонӣ боз муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо каме ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед намин видеоҳоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар диагностика қарор дорад. дӯстони азиз, пеши коммерческий институт. як хонага мебошад. аз рӯи ҳуҷҷат як хонага ҳаст, лекин метавонед ба ду хонагам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ 55 метри квадратӣ мебошад. хона дар 11 мошина қарор дорад. дӯстони азиз, худи биноя сохмонаш идома дорад. сохмон дар 14 мошина қарор дорад. бино бояд аз 16 ошшона иборат шавад. дӯстони азиз, хона албатта ки коробка яъне бе таъмир. нархаш бошад 300 000 сомонӣ. боз муомила дорад, харидори аниқда. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти ҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат. як хонага 54 метри квадратӣ дар 11 мошинаи бинои Новостройка. коробка бе таъмир, 300 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, дар ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ 4 дом барбабард бардоштаистанд. дар дигар доми ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ, яъне дар дигар блок, боз як хонаи фурӯшии дигар аст. ду хонагаи пурра 76 метри квадратӣ дар 8 мошина. дома аллакай покиза бардоштагиян, яъне 16 ошшонаи бардоштагиян, кладкая кардагиян, ҳозир перегородкора кардаистанд. бино Новостройка, коробка дар ҳамин минтақа, ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ. иш нархаш бошад 440 000 сомонӣ. муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Домти ҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳар ду хонаи гуфтагимон дар як маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошанд, фақат ки домошон фарқ мекунад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар тарафи Зарафшон қарор аст. дӯстони азиз, назди мактаб. се хонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 8 мошинаи бинои Советӣ. хона дӯстони азиз, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш бошад 700 000 сомонӣ, 66 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти ҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хона срочна фурӯхта мешавад, фавран фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, фурсати хубро аз даст натиҳед. боз такрор мекунем, фавран фурӯхта мешавад бо ҳамаи чизу чорааш. се хонагаи пурра дар тарафи Зарафшон, ноҳияи Сино. ва ин хонаи мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарияи видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. дар он ҷо мо суроғаашро боз ҳам хубтар фаҳмонда нишон дагем. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар даруни бозори Корвун ҷойгир аст, дар рӯ ба рӯи даромадгоҳи 2. хона дар якум ошёна қарор дорад. Дӯстони азиз, масоҳати хона 42 метри квадратӣ мебошад. 2 хонаи алоҳида кардагӣ, ошхонааш откритӣ да коридор кардагӣ, ҳамом, ҳоҷатхона якҷо, тирезаҳои хона решотка кардагӣ, зимистон да оби гарм поли хонара гарм мекунад, ҳамаи хонара як температурада гарм мекунад. 12 000 сомонда вадана пол гузарондагӣ имшаб, мегӯяд соҳиби хона. Агар савдогар даруни бозор бошӣ, яъне савдогари даруни бозор бошед, беҳад ҷои хубе, менависад соҳиби хона. нархи хона бошад, дӯстони азиз, 450 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0396 мебошад. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. аз рӯи наворе ки соҳиби хона ба мо роӣ карданд, маълум мешавад ки хона таъмири хуб дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино 2 дар тарафи Лучоб қарор аст. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин мебошад. соҳиби хона менависад Лучоб Сино 2, каничкаи маршрути 47, обу барқаш мушкилӣ надорад. 6 сотиқ замин, тақхонашда кухнӣ, ҳамом, сауна, бассейн, дуюм этажда 5 дар хона дорад. ҷои беҳтарине, менависад соҳиби хона. вариантҳои алишам бошад, мебинем. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5254 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шаванд. дӯстони азиз, нархи хона бошад 555 000 сомонӣ. марҳамат, дӯстони азиз, аз ҳам беҳтараш рафта аз пеш дида маслиҳат кунед. 6 сотиқ замин, 5 дар хона дар тарафи Лучоб, ноҳияи Сино 2, 555 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлолӣ 4. соҳиби хона менависад аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе то хонае 9 километр мебошад. аз гардиши фабрика то хонае 3 километр мебошад. ноҳия Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлолӣ 4. ҳуҷҷатҳояш 100% мебошад. дӯстони азиз, нархаш 420 000 сомонӣ. 4 сотиқ заминда қарор аст. 3 дар хона дорад, 2 дар хонаи дигар баракай. марҳамат, дӯстони азиз, 420 000 сомонӣ. аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шавед. 4 сотиқ замин аст. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. имрӯза навормон навори калон буд. дӯстони азиз, 8 хонаро пешниҳод кардем. оиди ҳар як хона маълумоти пурра додем. барои ҳамин агар лайк монед, бениҳоят хурсанд мешавем ва боз хурсанд мешавем агар шумо дар комментария ягон гапи хуб нависен, ягон тавсия тиен, ё ин ки агар мо ягон хатоӣ кардагӣ бошем, хатогии моро ислоҳ кунед. дӯстони азиз, бениҳоят хурсанд мешавем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. наворҳои навбатиамонро интизор бошед.